Афсонаҳои мардуми тоҷик. Бузаки ҷингилапо. Буд набуд, дар як замоне, дар як маконе бузаке бо номи Ҷингилапо буд. Номаш барои он Ҷингилапо буд, ки мӯйҳои чорпояш ҷингила буданд. Бузаки ҷингилапо ҳафт бача дошт: Алӯлак, Булӯлак, Хиштаки сари танӯрак, Мехчапарак, Токчапарак ва Болошинаку Поёншинак.